марҳилаи аввали иқдоми Коммерсбонки Тоҷикистон ҷамъбаст гардид. Дар он беш аз 20 нафар сокини вилояти Суғд соҳиби тӯҳфа гардиданд. Субҳи имрӯз санаи 1 июл дар филиали Коммерсбонки Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд иқдоми бонки мазкур, ки ба 30 солагии Истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шуда буд, ҷамъбаст гардид. сентябр бо шарофати 28-ми солгарди ваҳдати миллӣ ва 30 солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон иқдоми интиқоли маблағ оғоз карданд, ки ин барои ҳар як мизоҷ гӯем дастрасӣ медиҳад, ки ҳар як мизоҷе ки аз мо интиқоли маблағҳои худро ки ба Тоҷикистон ворид мешаванд аз бонки мо новаст аз кадом минтақа гиранд, дар ин иқдом ҳамчун иштирокчӣ ба ҳисоб мераванд. дар ин иқдом тӯҳфаҳои сазовор онҳоро интизор аст, аз ҷумла 3 роҳхат ба шаҳри Дубай ва як хонаи истиқоматӣ дар шаҳри Душанбе. беш аз 10 нафар мизоҷони фаъоли Коммерсбонки Тоҷикистон ба филиал омада шоҳиди бозии шаффофи иқдом гардиданд. Дар иқдоми Коммерсбонки Тоҷикистон мизоҷон метавонанд маблағи худро, ки беш аз 500 сомониро ташкил диҳад, аз ин бонк дастрас намоянд. яъне интиқоли маблағ тариқи бонки Коммерсбонки Тоҷикистон гирифта шавад, он вақт ҳар нафар иштирокчии иқдом мегардад ва соҳиби айди рақам хоҳад шуд. баҳри ҳавасманд гардондани мизоҷон ва ҷалби мизоҷони нав мо бахшида ба 30 солаги Истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон иқдом эълон намудем ва имрӯз чӣ хеле ки шумо дидитон мана мизоҷо фаъолона иштирок намуданд ва ғолиб гардиданд, соҳиби тӯҳфаҳо гардиданд. ҳоло боз тӯҳфаҳои дигар низ дар моҳи сентябр бозӣ карда мешавад, ки ин хона дар шаҳри Душанбе, роҳхат ба шаҳри афсонавии Дубай мебошад. мо ба ҳамаи мизоҷон бурдбориро таманно мекунем. иқдоми Коммерсбонки Тоҷикистон аз 2 марҳила иборат аст ва имрӯз марҳилаи аввал пурра ҷамъбаст карда шуд. марҳилаи дуюми бозӣ то 9 сентябр давом хоҳад кард, ки дар он мизоҷон фаъолона иштирок намуда метавонанд Шоҳҷоизаро ба даст оранд, ки он хонаи 3 ҳуҷрагӣ аз пойтахти кишвар шаҳри Душанбе аст. ҳамчунин ба ҷуз аз тӯҳфаҳои маишиву техникӣ, роҳхат ба шаҳри Дубаи Аморати Муттаҳидаи Араб низ пешбинӣ шудааст. баъди ҷамъбасти марҳилаи аввали иқдоми Коммерсбонки Тоҷикистон 22 нафар соҳиби тӯҳфа гардиданд. чанде аз онҳо дар толори филиали Коммерсбонки Тоҷикистон қарор доштанд. онҳо аз иқдоми мазкур изҳори хушнудӣ намуданд, зеро ин гуна аксияву иқдомҳо боиси ҳавасманд ва ҷалби бештари мизоҷон ба бонк мегардад. ман дар давоми 1.5 сол аз Русия шавҳарам пул мефиристанд. ман пул мегирам аз ҳамин бонки Коммерсбонки Тоҷикистон. бениҳоят қулай ба ман маъқул бозӣ ҳақиқатан ба шаффоф гузашт, чунки ман намедонистам ки ман бурд мекунам. чанд кашак ҷамъияти саҳомии кушодаи Коммерсбонки Тоҷикистон наздик 4 сол инҷониб фаъолияти худро ба роҳ монда барои пур кардани фазои иқтисодии кишвар саҳм мегузорад ва барои мизоҷон хизматрасониҳои ҷолибро пешниҳод намудааст. гузориши Мафнушкур ва Юсуф Юнусов барои барномаи иттилоотии хабар.